Ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависед ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Аз ҳаматон миннатдорам. Иҷада салати свеклаги тайёр кардем. Барои маҳсулотҳои дарунаш мода 5 дона картошкаи калон гирифтагиём, 4 та сабзиам калонакай, 5 та свекла, ҳамаша меҷӯшонем. 10 дона тухм дар кураи тухма меҷӯшонем. 500 грамм куриная грудка мешавад ки дастаи пазак пазен, мешавад ки ҷӯшонен, фарқ надорад. Ба я банкача кукуруза, я банкачаи дига горошек дар курай, майонез, тамом, инем қачи. Картошка, сабзи, свекла, тухма ҳамаша айтёрка мегузаронем. Ба иҷа якум қабатушда свеклая мондам, камтарак майонез шакидам, дуюмушда картошка. Камтараки намак ҳам мерезем. Ман вақти ҷӯшонданда намак кадаги нестам. Барои ҳамин баъд вақти ҳамин салата ороиш доданда камтараки намак кадам. Сеюм қабатушда сабзия рехта намак мекунем, майонез мешакем. Ба ҳамин тарз ҳамаи ҳамин маҳсулотҳоя боло ба боло монда майонез шакидан мегирем. Инам халбади салат тайёр шуданош, болоша аноркати украшать кардам. Салати ба маззааки хушро омадак. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, иҷадаи ширкати Эрсака барои шумо тавсия додестам. Кадомитон кор карданӣ бошен ё ки ягон маҳсулоти ҳамин фирмаи харидорӣ карданӣ бошен, метонен инами номерода нависен. Хоҳарҷон ҳамаша мефаҳмонатона. Дар ширкати Эрсак дору, витамин, косметика, средства барои хона, дегу тавақшӯӣ, треза шакак дора, шампунь дора, шампунои детский, взрослый, бальзам ҳастай. Хулоса тамоми чӣ фурӯхта мешавад. Ширкати беҳтаринаи Туркияи. Ҳамаи маҳсулотош ҳалолай. Масалан, регистратсия мекунед, да 5000 рубл харидорӣ мекунед. Шумо дар ном 5000 харидагитон бо 5 таи дига падарка мегиред. Чи бисёри ҳамин занҳои тоҷике хидматкор карда ойликои калон гирифтодем, падаркои хушрӯ гирифтодем. Маҳсулотош беҳтаринаи духтаро, шумо наметонед. Хоҳишмандом марҳамат нависен. Номерош дар рӯи экран бо силкаи группаи WhatsApp шуна дар якум комментариям мемонам. Марҳамат дароед. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, дар комментария нависен кани ай кадом давлато, ай кадом шаҳрҳо тамошо мекунен влогои мая. Интерес намешава. Пеш ҳами ай Россия 75-80% тамошо мекардан. Ай вақте ки ютуба маҳкам кардагиан, фақат VPN кати мешава ҳозиро. Просмотр вообще кам шудагиай. Ай ҳами шаҳрҳои Россия пеш 75-80% тамошо мекардан, ҳозир боша 30% афромадагиай. Бисёртарак ҳозир ай Тоҷикистон тамошо кардестан, 30%. 30-35 айда. Баъд ай дига шаҳрҳоям ҳастай хай. Ай Англия ҳастан, ай Қазоқистон, ай Узбекистон тамошо мекунанд. Бисёриҳошон ай хотирам буромадак, инем ҷаволи суратчам мемонам баъди озвучка кардаштан. Дар комментария нависен дӯстони азизам, ман нигоҳ мекунам, ҳамаша мехонам. Барои абети шӯрбо тайёр кардем. Дар дег ним пиёла равған рехтам. ба ягон 300-400 грамм гӯштаини хеле кубикча реза кардам андохтам. Камтарак бирён мекунем. Ман хеле суп сурхи бад намекунам. Камакак бирён ки шуд, пиёза меандозам.
пиёзам бисёри баъд бирёна мекунам. хеле авқот сиёҳаки бад мешавам. баъд ҳамаи хӯрокамда ман пиёза бисёр меандозам. пиёзи бисёр хӯрока ба мазза мекунад. инам хел гӯшта камтарак бирён кардумам. баъд 3 та пиёза реза кардум, андохтум. 1 та помидор, 1 та болгарский. Болгарский айнамо донаакош ҳама меандозам. Полностью реза мекунам, меандозам. Ба мазза мекунад авқота. то зербаки шӯрбо бирён шудан шад, иҷада 2 та сабзӣ гирифтам. 6-7 дона картошка. Ба нами тарз гулча мекунем. гулаки лола. ҳаста якуна садкои ки ҳам хеле махсус гул мемонано. рости гап ман надоштум айвай ба ҳами корча катика дестам. инам хеле кордаки майдача катикунен осонакай. баъди зербаки шӯрбо бирён шудан, сабзию картошкаи гул кардагимона меандозем. баъд бирёна мекунем. приправа, намак ҳамаи чия меандозему, сразу оба мерезем да дег. бирён кунем, баъд мешкана амо гулчои кардагимон. инам хелда дег 2 литр оба рехтум. баъд газа баланд мекунем, мемонем то ҳами яй хеле сахт ҷӯшидан да дуромадан ша. баъде ки авқотмон ҷӯшидан да дуромада, газа паст мекунем. алови паст да ҷӯшай хеле ба маззааки хушрӯ мешава, шира дорак. ба хела ҷӯшидаг обуш кам шудаг, бо ман 1 стакани дига об рехтум да дег. ина иҷа қарибгии тайёршавишай райҳони қоқ кардагӣ андохтум. хӯрокмон тайёр шуд. 1 соат ҷӯшидаг, тайёр шудаг. шӯрбои бамазза шуд. баъд кӯдакҳои ман уқа шӯрбоя дӯст намедорам, барои ҳамин хеле дер тайёр мекунам. инам халкосода гирифтум, абед кардем. ягар хӯрок зиёдтӣ кардагӣ буд, ба пагашда табақи чӯбида фатир шӯрбо карда хӯрдем. ихелам бамазза. ами табақи чӯбӣ чихе бо я маззаи дига дора. ай пятёрочка, айни хеле пирожную круассани гарма как заказ кардум барои кӯдакҳо завтракда. баъд иҷа напиток горячий шоколад тайёр кардум шуна стаканода. бисёртара кӯдакомда какаои несквик ҳастайку ай ҳавай тайёр мекардум. ай ин якум бор гирифтум, на ки маъқул шудак шуна. гуфтум хай нишон тиём, як ягон тоотонда идея мешава. барои кӯдакакотон мегирем. иҷада салати свежий тайёр кардагим, помидор, бодиринг, лимон, пиёзи сурх, баъд листья салата дора дарунушта, камтарак намак кардагим болошта. ана иҷада боша барои шаварум стейк тайёр кардум. фольгада инам хай гӯшта худум 4 кунҷа буридагим. гӯшта мемонем, болошта хай намак, приправа, соевый соуса мерезему, фольгая печонда да стейк пазак мепазем. ана инуш боша бо дигар рӯзай ҳами 2 бор подряд тайёр кардагима видео кардум. стейки ба мазза мешава.
ана инуш бошад завтраки манаи худамда кофе кардам, круассан гирифтам, ози завтрак мекунам. ана ин бошад завтраки кӯдако. Косаошонда овсянаи кашаи мюсли рехтагиём, чорқушқӣ, баъд камтаракини хлопияи шарики, шира ҷӯш мекунем, болошда мерезем, мехӯранд. Завтраки полезнаи бамаза барои кӯдако. ана инуш бошад завтраки шавҳармай, овсянаи хлопияи ҷӯшондагиём, болошда миндалини лепестки, асал, даи параш йогурт рехтагиём, голубика, банан. ана иҷада боша бо дигаррӯзаи завтрак да тухм бирён кардагиём, листия салата, сир майда кардагиём, каша тайёр кардам косада, лимон чой кардам. Иҷа дӯстони азиз чанд рӯза ҳами чияй пухтупазояй сёмка карда мондагиём. Ҳамаи ин да як рӯз нестай. Ба иҷада боша гулоя об доданша камтараки навор кардам. Да як ҳафта 2 бор об метиём гулома. Тобистонда 4 бор. дӯстони азизи ма, апаҷонои хоҳарҷонои ма, да телеграм канал кушодагиём, кадоми меҳмони навай да канали ма нав подписатсия мекунам, телеграм дошта бошен агар, ссилкаша да якум комментария мемонам, марҳамат дароен подписатсия кунен. Чи телеграм канал мам канали нағзай дӯстони азиз, махлум мешаватуна. ана иҷада боша пасдои гирифтаги ман нишон метим тона ҳамаша айвал бриз гирифтам. Ини хали тарелкача гирифтам, стакан, ҳамаш хали прозрачный, ҳозиам хали мода дабдай. Салатница гирифтам, косача гирифтам, доска барои питса гирифтам. ана кӯзачаки сафедак барои гулобчӣ гирифтагиём, соковыжималка гирифтам, сокунаки пластмассак, плетенная ваза гирифтам, веточки гирифтам барои даруни ваза, хамхали майдачӯйда, чи вазачаки хушрӯаки необычный. ана ин буд хариди ман. ана ин камушкиҳо барои декор карданай. ҳоли нишон метиҳам чӣ хели декор тайёр кардагиём. мақсудҷон кати прогулка бромадагем, ҳамсоям кӯдакошна гирифтагиан, ман мақсудҷона. Дет мир омадам, я ду чиз заказ карда идам гирифтам, баъд ами рӯпарӯи магазинда инам хали мошинчаако мондагиай, кӯдако бозӣ доранд. Берун ҳамқа хунукак шдагиай, хелана ки барф боридаги набудам Москвада. ҳози боша хай барф борид, ҳавои хунукак кардагиай. ягон 2-3 рӯз шудагда ҳавои хунукак шдагиай. Да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад то навори оянда. Лайку подписатсия фаромӯш накунед дӯстони азизам. Джон! Ага. Ага.